واقعا هم соҳаи маориф яке аз соҳаҳои сарнавиштсози ҷомеа маҳсуб меёбад ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пайваста барои фароҳам овардани шароити хуби таҳсил дар макотиби кишвар чораҳои заруриро роҳандозӣ намудааст, то ки насли наврас аз илму дониши муосир бархурдор гашта дар оянда ба халқу миллати хеш хизматҳои шоиста намоянд. мактаб бузургдаргоҳест ки баробари дар остонаш қадам гузоштан хурдон бузург, бузургон барнодил ва бехирадон соҳибхират мегарданд. нест бузургдиле ки сабақи устоде надида ба ҷое расида бошад. мамлакат обод кардан, тақдири ояндаи мамлакатро ба ҷавон додан ниҳоят душвор аст. бемураббӣ зери гардон мӯътабар натавон шудан. моҳи навро рафта рафта чарх оламгир кард. ё бемуаллим ҳар яки мо шумо наметавонем ки ба як мақсад бирасем. пас аз якчанд сол омӯзгорон ба нафақа мераванд, ҷои онҳоро бояд насли наврас бояд иҳота кард. шикар ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешавои миллат дар баромадҳои худ зикр мекунанд ки ояндаи кишвар дар дасти ҷавонон аст ва мо бояд ба ҷавонон як мамлакати бииштосо мерос гузорем ва насли наврасро тарбия намуда дар роҳи ватандӯстӣ, худогоҳӣ, хештаншиносию ҳисси миллии ватанпарастиро дар дили онҳо бояд бедор кунем ва ҷавононро имрӯз дар роҳи рост ҳидоят кунем. با مقصد баланд бардоштани сатҳи таҳсил дар муассисаи таълимии рақами 112 ҷамоати деоти Работи шаҳри Турсунзода чораҳои зарурӣ андешида мешавад. вохӯрии падару модарон бо омӯзгорон яке аз омилҳои саводнокии хонандагон мегардад, зеро омӯзгорон бо волидайни хонандагон робитаи ҳамкорӣ доранду дар вақташ аз савияи дониши фарзандони хиш бархурдор мешаванд. муассисаи таълимии рақами 112 ҷамоати деоти Работ бо сайъу талоши роҳбарияти муассиса дар оянда фаъолияташро васеъ менамояд, то ки хонандагон ба муассисаҳои дигари деҳот масофаи зиёдро тай накарда дар деҳаи хеш 11 сол таҳсил карда соҳиби хату савод бошанд. Мирза Турсунзода деби май соли 13 сол дар деҳаи зебомонзараи дар Қаратоғ ба оилаи дуретгари ба номи Турсун ба дунё омадааст. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун касонро гум макун. чашми шаҳло карда ва аз хоби ноз аллагӯён тифлро хобондаи то саҳаргаҳворааш ҷунбондаи. баъди хатми Дарулмуаллимин Мирзо Турсунзода ба Душанбе омада, аввал ходими адабӣ ва аз он котиби масъули рӯзномаи комсомолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон шуда кор мекарда. дар фазо парвоз кардам гарчи аз рӯи замин, чашмро ман намекандам аммо аз сои замин. با ستاره خمنشین با ماه گشتم خمنفس، لک بودم سرخوش و سرمست از بوی زمین. دلبری نازک بدم پیشی تو مهمان آمدم، از برای دیدنت من از دل و جان آمدم. چند در ایام صحبت وعده ها دادی مرا، یاد دارم از پیمان عهد و پیمان آمدم. محض در مکتب معرفت پایدار علم و ادب استوار و توسط زحمت استادان نکوکار شاگردان بر کمال و صاحب استعداد می‌گردند. مکتب است که ساحه‌های دیگری حیات پایدار است. صابر جان سعیدов، ظفر حسنов برای برنامه اطلاعاتی خبر.